Ин чизам ваям. Ман ҳамин оиди чӣ хел шуморо дастгир кардан, ҳаминам гап мезанем. Мисол, ман куртадон даридагӣ буд, ҳамин чӣ хел пайдо шуд курта? Худ ба худ намедарад. Хай, курти инҷа даромад. Не ки худатон даронде, ки даромдан? Не, даромад. Ман гуфтам, ки инҷа ҳама мезанам. Не, ҳозирам нисбати шумо ҳаст, ман хел зӯроварӣ? Манда нест. Нисбати ки, мисол? Не, ҳамон гап занем. Аввалда не, аввалда буд. Ҳамин вақти овардан. Физически? Физически буд. Аввалда. Даруне неки? Даруне, баданда? Баданда, баданда. Мисол, вақти рӯзе мана боздошт кардан, овар ахона овардам, се нафар корманди амният, капитан Шарипов омадан, пеш аз намози шом буд, баромад, гуфт: «Бояд равем». Ман гуфтам: «Куҷо?» Гуфт: «Комитет мерем, роҳбарияти комитети давлатӣ бо шумо суҳбат кардан мехоҳам». Ман майлаш. 16-ум? Рӯз 16-ум, бега, қарибои соати 7. Ман гуфтам: «Майлаш». Гуфт: «Исти берун». Гуфт: «Шумо дарун?» Ман не, дарун намебиред, ҳам берун исти. Хай, рафтам, намоз махондам, торат кардам, баромадам, омадам. Вақте ки ису то хӯрдам, фаҳмидам, ки инҷа мебурам. Усу набурдам. Якка бурам СИЗО? Омадан, рост кучи вай кати, Птовский кати, Сомони кати овардан, хел пешиски кати то хӯрдан, тарафи роҳат. Вақти тарафи роҳат то хӯрдан, и кучи Мирзо Турсунзода кати, ман фаҳмидам, ки рост анҷа медорам. Ҳеч шо нагуфтам. Дарун даромадем, аллакай полковник Завуров амният истодагӣ буд, оперативник. Ишора кард. Ҳамин ки ишора кард, қапидан омада, ҳамин қапидан, замин зер кардан, кашола кардан. Вақте ҳамин СИЗО даровардан, пеш янами ҷое ки вай мемонанд, ку телефона мемоне, анам кунҷа тела карданам, кунҷаю бояд шатата задан, аги саркарияташ. Ман медонам, ки зад. Хуб, баъд даровардан дарун, дарунда ҷо ҳаст, баъд унҷа задан. Куртама унҷа даромдан, пулама гирифтан, ремень ама гирифтан, хуб, чиза гирифтан, якта китобча ҷа намедонам. Хай, хулас, зӯроварӣ буд нисбат ба ҳама шудагия ин кор. Мавлои Маҳмадалиам задагиян, Абдуқоҳорам задагиян, Саидумара Давобов задагиян. Ҳамунҷа ягон кас не намеган. Ман унҷа ду бор, се бор гуфтам, агар ёдтон бошад, ки дар ҳама ҷо мезананд. Баъд вая ёд доре, ки шайх Саъдиддин гуфт, ки вақте ки ман подабонӣ гирехтам, аматон хиёли бега биём, аз Сумбод алов мегирам. Баъд бо Абдуқоҳор хел савол дод, ки ҳаме аз Сумбод алов мегирад, чӣ хеле накшуде? Баъд худи раис гуфт, ки хай, шиканҷа мекунад, шиканҷа мекунад.